Sorry bro, please answer to my question. What's the difference between as? Салом алайкум дӯстдорони Englishkada. Умедворем ки ҳар куҷое бошед, тансиҳат ва доимо хушҳол бошед. Хуб, обуначиёни азиз, ин барномаи нави мо танҳо барои ҷавоб додан ба саволҳои шумо мебошад. Агар обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва пахш кардани лайкро дареғ надоред. Хуб, мо ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. Sorry bro, please answer to my question. What's the difference between as and like? Хуб, нафаре пурсидааст ки фарқият байни калимаи as ва like дар чист? ҳангоми муқоиса кардани ягон чиз дар забони англисӣ мо аслан аз ду роҳ истифода мебарем. Якум роҳ калимаи like бо ягон исм ё ки калимаи as ҳамроҳи ягон ҷумлаи пайрав ва роҳи дуюм калимаи мо then then as. Масалан, мо аз more than then as ҳамон вақте истифода мекунем ки дар бораи хусусиятҳо ё ки сифатҳои ҳамон ашё гап мезанем ба мисли шакл, суръат, арзиш ва ғайра. Мисол, this car is more expensive than that car. ин мошин аз он мошин дида қиматтар аст. That car is cheaper than that car. ин мошин аз он мошин дида арзонтар аст. That car is as expensive as that car. ин мошин ба мисли он мошин қимат аст. яъне ин роҳи дуюми муқоисакунӣ танҳо барои сӯҳбат намудан дар бораи хусусиятҳо ё ки сифатҳои ашё меравад. биёед акнун фарқият ва истифодаи like ва as-ро мебинем. ҳангоме ки дар бораи муқоиса кардани ду чиз, ду ашё ва ё ду амал гап занем, мо аз like ва исм ё ки as ва ягон ҷумлаи пайрав истифода мебарем. Like ин пешоянд аст ва ҳамеша пас аз он исм истифода мешавад. Мисол, the flower is blue like the sky. The flower is blue like the sky. гул ба мисли осмон кабуд аст. чӣ хеле ки дидед, пас аз калимаи like исм омадааст, яъне исми the sky, осмон. as бошад бо clause, яъне ҷумлаи пайрав истифода мешавад. Мисол, she treats me as I would like to be treated. She treats me as I would like to be treated. ман чӣ гунае ки мехоҳам, ӯ ҳамон гуна бо ман муносибат мекунад. мо инҷо муносибат карданро муқоиса карда истодаем. як чизро дар хотир гиред ки бештари вақт соҳибзабонҳо ҳангоми гап задан калимаи as ва like-ро омехта карда аз ҷиҳати грамматикӣ, яъне нодуруст истифода мебаранд. гарчанде ки ин нодуруст аст, аммо қобили қабул аст. биёед ба якчанд мисолҳои дигар назар карда фарқияти байни онҳоро боз ҳам равшантар мекунем. He looks like to his brother. He looks like to his brother. ӯ ба бародараш монанд аст. He speaks like a preacher. He speaks like a preacher. ӯ мисли кашиш гап мезанад. He speaks as a preacher does. He speaks as a preacher does. чӣ гунае ки кашиш гап мезанад, он ҳам ҳамон гуна гап мезанад. хуб, орзу дорам ки фарқияти байни as ва like-ро фаҳмидед. яъне пас аз калимаи like мо исмро истифода мебарем ва пас аз as clause, яъне ҷумлаи пайравро. як чизи дигарро гуфтаниам ки калимаи as боз метавонад ба дигар маъноҳову вазифаҳо ояд. мо дар ин видео танҳо фарқияти as ва like-ро барои шумо шарҳ додем. хуб дӯстон, видеои мо инҷо ба охир мерасад. ҳатман ба саволҳои дигари шумо дар видеои оянда ҷавоб хоҳем дод. боқӣ саломат бошед.